салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. ман имрӯз барои шумо як намуд пироги хело ҳам осон, резонак ва бо лаззат нишон доданиям, ки маҳсулотҳои оддӣ дар кор аст ба мо. барои пироги мо 3 дона тухм, 1 стакан шакар, 2 стакан орд, 10 грамм разрихлител, ванилин ва 2 дона маргарин лозим аст. мо дар аввал чӣ хеле дида истодаед, тухмро лат зада истода шакарро низ омехта мекунем бо тухм ва лат мезанем. акнун камтаракак намак меандозем. 10 грамм разрихлителро андохтам. акнун ванилинро ҳам андохтам. боз ҳам мекобем ва 2 пачка маргаринро дар алоб об кардам. мерезем, якҷоя мекунем. бо камтар мекобем ва дар охир 2 стакан ордро аз элакча бехта бехта ба маҳсулотамон омехта мекунем, ин ки ҳамроҳ мекунем. чӣ хеле ки дида истодед. акнун хамирро то якранг шуданаш мекобем. хамири мо ҳам тайёр шуд. бинед чӣ хел якранги зебо омад. акнун таги лалиро ман ё ин ки тобаро равған кардам ва хамирро анамихел мерезем ва дар тафтон 35 ё ин ки 40 минут ба дараҷаи 160 градус мегузорем. бо ба тафтонатон нигоҳ карда пазед. пироги мо тайёр шуд. акнун рӯяшро мувофиқи хоҳиши худ оро дода метавонед. ман бошам сгущённое молокоро, яъне шири қиём кардаро ба ҳама ҷояш молида, аз болояш чормағзро анамихел аз турбтарошак, яъне тёркаи хурдтар мегузаронам. чӣ хеле ки дида истодед. ана пирогамо тайёр шуд. акнун дарунашро дида бурида мебинем канӣ чӣ хел омадааст. мебинед буриданашам ҳамин хел осон. рости гап ин пироги дӯстдоштаи фарзандони ман аст. беҳад дӯст медорам. бинед чӣ хел резонаки мулоимаки навзакак омадааст. шумо ҳам метавонед чунин пирогро ба хонадони худ тайёр кунед. боварӣ дорам ки ба ҳама писанд меояд. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.